вақте ки мо гуноҳҳоро мебараму мемонам, баъд айдига партало рӯҳҳо меоянд, ҳамун ҷин аҷини мегӯянд, раҳгум мезананд аиҷа. вақти магнити буряда ҳамаеро ҷамъ мекунам, бо ман қатор мекунам, назди худовандро ишон мекунам. ҳамаеро ҳақиқат дорад. як рӯз ман гуфтам ки ман беҳад дар ҳамин дунё зиқ шидам, беҳад зиқ шидам, барое ки дидам ки гуноҳи бисёр мекунанд, халқ фиребгарӣ бисёр мекунанд. зиқи бад шидам, ашкам бисёр мерехт барои халқ. вақте ки як рӯз гуноҳҳоро ҷамъ кардам, қати махлуқҳои ай дига партало меомадагӣ бурдум, ай дароза берун кардам, ҳамаам қатишон рафтам назди худованд. то худованда маълумотҳоро ман ай ҳазрати хизр мегирифтам, баъди устодон, баъд маълумот ай худованд гирифтам. ман ози агар чихе ки ам паёнбармон гуфтаги, агар моҳтоб адаи дастам батена моҳтоб адаи дастам айсхонам намегардам, ман айсхонам намегардам. чизе ки ман дидам ҳамора гап мезанам ки ман худованд қати во хӯрдам. кай ки мо қати худованд во хӯрдам, як бора чандин боро рафтам. ҳар доф мега дӯсти ман биши қати ман, дӯсти ман биё назди ман, кай ки хости биё, ту дӯсти ман ҳастӣ. агар ту дӯсти ман намебудӣ, ман ба ту роҳ нишон намедодам. ман тура сабаби халқам кардам ки халқи маро ёрдам кунӣ. тура халқ кардам барои бандаҳои худам. ман худованда сифатша шумода гуфта будам, баъзеё дар таги комментария нависиянд ки сифат худованд надорад. худованд сифат дорад. худовандам рӯҳай меброяд, ҳамин дунё ҳамашай ҳамоай, не ки бо сифат дорад, урам дар сифат ҷо мегирад. сифати худованд як бачаи ёши қад дарозай гуфта будам, бо мегӯм, ва як бачаи қад дарози ёшай, мӯи сараш зарчаи сирхчарангай, мӯи сараш. ман дигар сифатоша намегӯм ки бисёри шайтоно баъд мегӯянд ки мо ҳам дидем, мегӯянд тария гапҳои маро мумкин такрор кунанд. ман бисёр короша намегӯм, ҳамин қаша мегӯм ки вохӯрдагем, ҳамин қа сифатша мегӯм. қад дарози бачаи зебои хушрӯҳай, муш зарчаи сирхчарангай, пӯсташ сафед пӯстай, ай рӯш нур метия, мешина суҳбат мекуна, урам ай рӯҳ ай баданша, рӯҳша ай баданаш бироварда метона. худовандам меброя рӯҳша, кай ки ай баданаш бироя, дига ура дидан намешава, чашмотам кур мекуна, чизе дар пеш боша ура нобуд месозад. як кас дар томография дар чизи ман навистааст, таги видеои ман дар комментария ки вақти мусо паёнбар буд, қати худо гап мезад, гуфтааст ман рӯи тура бибинам, ки худо гуфтааст ки рӯи маро бибинӣ, ту дида наметонӣ, камта дур бемега, баъд як рӯшанӣ кӯҳра зад, кӯҳ сӯхт. худованд кай ки ай ҷисми худаш худша меброра, дидаш намешава. ҷисми худо анамитария. ман основной бо қолабо чизоша намегӯм, барое ки фолбино ва яки шайтонои дига бо ҳамин гапи мара такрор накунанд, наганд. худованд ҳаст, дӯсти ҳар яки мо ҳай, ҳар яктаи шуморо дӯст медорад.